ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Шероинар имрӯз 9 апрели соли 2024 мо навор кардем баҳри шумо. Мошинамон айда 1500 сомон сар мешавад то 40000 ҳастай ва аз 2107 ҳастай Матиз аст. Хулас бардора ҳамин мошиное ки камрасходана дар талаботои худшон ҷавобгӯ ҳастанд. Мақсад хости дилтон мешава ҳамин хел мошинаро имрӯз мондагием. Касе ки мошин хона замин дора, квартира барои реклама гузоштан, марҳамат, дар инҷа номерои мо ҳастай. Шумо метавонед ки занг бизанед дар WhatsApp-и мо хона, мошин, замини шуморо дар реклама мегузорем бардоро. Бе ягон дидилагӣ метавонед ки занг бизанед. Мошинамон беҳад мошинаи хубай, мақсад дар талаботи худшон ҷавобгӯ ҳастанд. Мезанем лайка, подписатсияро зер мекунем ва зангуларам зер мекунем. Ай видеои ҳаррӯзаи мо бохабар мешем бардоро. Инак мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. Эълони якумон чиай? Эълони якумон Daewoo Matiz ки солш 2008. Ниё кунем бардоро. Солш 2008 Matiz нархша 10500 сомон мега. Бензини холиай, объем моторш 1.4, пробегш 10000 пробег дорад, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега, беҳтарин мошинае. Экономияй, мотор аккумуляторш навай. Срочно пул лозимай, мақсад савдо мекунем, агар харидори аниқ бошен. Ина марҳамат бардоро, солш 2008. Нами рақамо охираш 2836 марҳамат, зангш бизанед. Рафта мошина аз ноҳия ёбон бигирин. Агар нарх навош туғри бигира, ҳатман занг бизанед. айноми канали мо бо шумо да ягон сим дига арзон мекунам. 10500 сомони Daewoo Matiz. Ина марҳамат, 1.4 моторш. ба фикр ман дӯши мақбултон шид. ҷалянтон боша бардоро, марҳамат, занг бизанед. мегзарем инак ба эълони деюми имрӯзамон. эълони деюмон Opel Astra J ки соли 1993. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархша 20000 сомони мегаи бародармон. Бензин плюс газай, мақсад кузовш седанай, объем моторш 1.6, пробегш 235000 пробег дора, коробкаш механика. мошин дар шаҳри Кӯлоб срочно фурӯхта мешавад. харидори аниқ занг бизана, бо муомила дорем. краскаш камтарак паридага бардора, мақсад харидор боша, занг бизана, бо чақчақи мекунем, наисон аст. на дарунаш тоза гозода. ай тараф Astra J 93 сол. дар шаҳри Кӯлоб 20000 сомонӣ. гап дар муомилаи бардоро, муомилаи хуб кунен, ами нормали шумода арзон мекунам, мақсад мерен мегирен пеш. инак мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. эълони сеюмон Opel Antara 2008 сол. Opel Antara агар шунайда бошен, дар шаҳри Хуҷанд, нархша 40000 сомонӣ мега. номерош охири 1633. Бензин плюс газай, кузовш универсал. объем моторш 2.5, ба фикрам назар ба Opel камтарак мотор калонтару даст. пробегш 50000 пробег дорад, коробка передачаш механик, автоматика. мошин коробкаш кор дорад, ремонт мешавад, нақс доштааст. запчаст дора, мақсад ёфт мешава запчастош. каси харидорай, марҳамат, занг бизана. касе ки харидор нестай, илтимос зангшон назанед. мегзарем ба инак ба эълони чҳоруми имрӯзамон. эълони чҳорумон Opel Agila солш 95. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 14000 сомонӣ мега. бензин плюс газай, кузовш седан, объем моторш 0.6, ягам нест, пробегш 1111 пробег наисондааст, ба фикрам тоза карданаш, коробкаш механика. срочно мефурӯшем мега, ясола ҳуҷҷат, моторш 100%, хадавайшам 100%. мега иншоалло баракат меёвӣ. ба дили пур гуфтестамтон, харидоро буҷем мегуфтааст. дар талаботи худаш ҷавобгӯ ҳастай ки ҳамин инсон ба дили пур гуфтесай, мақсад баракат меёвем бардоро. мегзарем ба эълони панҷуми имрӯзамон. эълони панҷумон чӣ боша? эълони панҷумон Opel Vectra A. солш 1995. این ماشین هم قرار داد در شهر دوشنبه، تازه آزاده زیبا.
нархша 16500 сомон мега. Бензин плюс газа бардор, кузовш седан. Объем моторш 1.6 обычный, пробеги ям 50000 пробег дорад, коробка передач механика. Мошинча дар ҳолати хуб қарор дора. Дута airbag, ABS, 4 электропакет дора. Мотор коробка ходовош 100%, балонош 70%. ҳуҷҷатш буд шидага мега. мақсад барои буд шидани ҳуҷҷатш фурӯхтесем. Мошин дар хона хоба мега бардоро. ин раён кас боша бигира ҳайшкина дар айди шанбе. ина марҳамат мебари 16500 сомони метиш бардор. мошина мегири ба номи худмат мегзарони. охирош номерош 0007. Opel Vectra A. ранги Nexia будааст. худна маъқул шид бардоро. инак мегзарем ба эълони шашми имрӯзамон. бардор агар ховд бурдеса боша бихая кофе биза соз мешай. видеоро то хиша тамошо ка. эълони дигаримон Opel Vectra A ки соли 1995 дар Қурғонтепа бухтари имрӯзамон. нархша 19900 сомони, 20000 мега. бензин плюс газаи кузовш седан. ирам объем моторош 1.6 бардоро. коробка передачаш механика. нахаду газу бензин ҳуҷҷат надора, бо арзон мешава. варианти алиширам мақсад мебинем мега. ягон мошин дига боша, агар алиш кадани бошен, хеле вариантшам ҳаста бародаро. ина марҳамат аз шаҳри Қурғонтепа, яъне ки бохтари имрӯзамон. пожалянши люди марҳамат зангш бизанед 12900 сомони бо арзон мешава. мегзарем инак ба эълони ҳафтуми имрӯзамон. эълони ҳафтумон бисёр одамода маъқулами 07 қарор дора. мошинча дар нояи Ховалинг. нархша 12500 сомон мега. нархшам девнаги баддаст. сош 2003 бардора. нигоҳ кинед, кӯна нестай мошин. коробкаш механика, газ плюс бензина. документш буд шидагай 9997 WhatsApp ҳастай бардора. состоянш беҳад сӯзай, балонош нав, коробкаш механика, моторш 100%, ягон каму надора, задаги пусидаги надора, алиш намешава, хадавош сӯзай, хулас мошин ягон дард надора. айҷош заодид мешавад, салон тоза, чихол кашидаги, самбуфер тоза мехона. мошинча чиста, молодёжни, кадагиай сум дар корай мефурӯшанд. мега харидои ани боша марҳамат занг бизанед, бо муовина мекунем. ина марҳамат бародаро хондам. Даниёша ваз 2107 12000 сомони 103 сол. Бардар бо чид мефура. Бародаро, агар ҳамин видеои имрӯзаи мо ба шумо маъқул боша, ҳатман дар комментари автотиви ба пеш менависем. Бародаро, касе ки хона мошин дора, ранги ҳамин бародаро мақсад мехоҳад дар реклама базора, канали мо 10300 подписчик дора. дар ҳамин бародар шояд ки ягон клиент биёвӣ. лайк ҳам мезанем, подписатсияра меҷихем, зангуларо зер мекунем. Бародаро, ай видеои ҳаррӯзаи мо бо хабар мешем. беаҳамият намекунем. Бародаро, ҳамин мошини мондаги агар маъқултон боша, марҳамат занг бизанед. то навори оянда бародаро, бантон ба худо.